баҳор омад, наврӯз мерасад. Дузандаҳо серкоранд, либоси баҳорӣ медузанд. پیش از نوروز زکاتمون کم بود برای که زمستان ماه مرد با уже زکاتمون بسیار میشد. تا یک روز 2-3 کرته می‌دوزیم. از 100 سومون سر میشد تا 1000 سومون. اگر آرایشش بسیار باشد قیمت‌تر شدن میگیرد. нархҳо на ба ҳама фораманд, вале онҳое ҳастанд, ки пулро дариғ намедоранд. матои қимат аст, духташ 500 сомон бе украшения, бе ороиш. нархи ин мато 1500 сомон, ороишаш 1500 сомон мебошад, барое ки сангҳояш гарон аст. сокинон мегӯянд, ки ҳам тоҷирон ва ҳам дузандаҳо доллари амрикоиро сабаби нархҳои баланд медонанд. ҳар чизе ки фасл дорад арзишаш боло меравад, чун мардум, чун фурӯшандаҳо медонанд ки шумо маҷбур ҳастед мегиред ва ин болоравии нархи қурби доллар, асъори доллар ва ин масоили мушкилое ки вақтҳои охир мебинем, ин ба онҳо баҳона медиҳад. бархеи дигар ҳалли мушкилро дар харидорӣ ва таҳия кардани куртаҳои идонаашон дар минтақаҳо мебинанд. душанбе азбаски маркази амин ҷумҳурии тоҷикистон аст, ҳам нарху дар инҷо қимат аст барои мо дӯҳчӯю. аз ин лиҳоз ман дар шаҳри панҷакӣ куртамро духтам 180 сомон арзиши мато мебошад, 150 сомон нархи духташ. дигарон мегӯянд, ки ба хотири ид сарфаҷӯӣ намекунанд. дар як сол як бор наврӯз меоянд ва мо онро мехоҳем ки бо як тантана мақсад ҷашн гирем. дар минтақаҳо мардум бештар ҳаводорони попурӣ ва чакан ҳастанд, зеро ин нави куртаҳоро ба фарқ аз атлас мешавад бештар истифода кард. нархи попурӣ дар бозор то 200-300 сомонӣ арзиш дорад, лекин чаканҳои мо аз 1000 то 1500 то 2000 нархошон ҳастанд, лекин бисёр заҳматшон бисёр заҳматталаб ҳаст. ино бо нуки сӯзан духтагӣ кораш камтар қимтар мебошад. сокинон ҳам ба меҳнати дастии чакан арҷ мегузоранд. ба қавли онҳо духти атласу адрас ба мисли куртаи чакан бояд гарон набошад. ҳамин қадарша медонам ки дастдӯзӣ ки хеле ҳаст аст ва иҳо назар ба бозор ки поповӣ мезананд қиматтар аст. тарроҳони ҳирфаӣ аз тағйири муди куртаи миллӣ дар солҳои ахир суҳбат мекунанд. аз ҷумла куртаҳои танг ба куртаи гиребондору кушодбар мегардад. интихоби атлас ҳам барои бонувон фаровон шудааст. ҳар яке аз дигаре зеботар ва рангинтар. Сейчас уже все переходят на воротнички, стоечки, которые вот раньше. ҳоло ҳама куртаҳои идонаашонро бо қолаби қадимӣ фармоиш медиҳанд. ҳамон муде ки модарону бибиҳои мо мепӯшиданд. ба мисли куртаҳои кӯтоҳу васеъ бо гиребонҳои шаклҳои гуногун. барои ҳамин ман гуфтанӣ ҳастам ки муди қадимӣ баргаштааст ва ин хеле хушҳолкунанда аст. ҳоло дигар куртаҳои танг аз байн рафтаанд. Рукава 3/4. Поэтому мода к нам снова возвращается. сарфи назар аз гаронии мато ва ҳаққи хидмати дузандаҳо, занону духтарони тоҷик ба худ иҷоза медиҳанд, ки атласу адрас ва чакану попурӣ ба бар кунанд. дар кӯчаҳои душанбе ба боронҳои рӯзҳои ахир нигоҳ накарда, атласпӯшҳои зиёдеро дидан мумкин аст.